ба документация сарукор доранд. то бигем яъне права мекунанд, вид на жительство, паспорт мекунанд. ҳамиҳо аймо мисол пул мегиранд, мераванд ҳамо калонтарҳо пул метаҳанд. ҳамиҳо коршон дар ришва дохил мешавад устоз? дар рибо? дар ришва. Не. Масалан, барои чӣ худатон намекунед? Чунки наметонед. Намедонед қоидаҳоша. худатон кунед, агар қимат меғалтад. Барои чӣ? Барои он ки ҳамин хел бори аввал барои кардан қимат меғалтад. ва одам раҳша медонад, мекунад, ҳамо ҳаққи хизматиша мегирад. агар маъқул набошад худатон кунед. чӣ ба вай ба пул медиҳед? Не фаҳмидам устоз. Мисол масалан ман кори ҳамо ҷоҳат карданӣ бошам намекунам худам. Барои чӣ? Барои ки вақтама мегирад. ман мегӯям ту кун, ман ҳаққата метиҳам, гуфтам ман китобима хонда мешинам. ман вақтама барои кӯчаи барои очиреду навбат сарф намекунам. вақти ман аввай қиматтар меистад. ҳамин ҳалол аст, ин рибо нест. ё ришва нест ин. вай вакили шумо аст. масалан баъзе одамо ҳатто суд беам намерад. намояндаша мефиристонад. адвокаташ аст. ё ин ки вакилаш аст. ҳамон мефиристонад, ҳамон одам корашо буд мекунад. ин ба ин маъно бошад иҷозат аст. ришва дигар чиз аст. ришва як чизи намешудагия пула дода мумкин мекунад. ё як одами аз шумо сазовардора меафтонеду ҷошба худатонро мегузаронед. фаҳмед? масалан 10 нафар ба мо грин карта метим мегӯдам. 10 нафари камбағал қабул шуд. пула метиду мегӯяд ки мана гузаронам, камбағала дафт кун мегӯяд. ана ин ришва аст. бале. мисол устоз мегӯем ки ҳамо кори ҳамо инсонҳо мисол аймо фаҳмидам мо кори моро буд мекунанд. ҳамо за пул метан ҳамо мисол права яъне дар мо калонтарҳо. мақсад ҳамо кори ҳаморо мегӯям ки дар ришва дохил намешаванд. оно агар ноҳақ пул медода бошанд ришва дохил мешавад. барои чӣ пул метиҳанд? мисол бигем ин ҳамо мисол праваи российский мекунем устоз. мисол мегӯем ки ҳамо экзамен спорда наметунем. агар экзамен спорда меғалтонад. ришва аст. экзамени спорда гирифтан дар кор. на спорда гирифтан ришва. ана посредникҳо بدون экзамен мераванд чи ҳаминҷо дар шумо заказ накунед. хел биё ман худам мерам барои чи спордан гӯӣ. барои он ки ғайри чи аст. хосатан масъалаи права гирифтан охир вай аслан арои қонун, арои ҳақиқатам гиред. бояд ҳамин одам санҷида шавад ки мошина кара метавонад ё наметавонад. я наметавонстага одамро право метиҳад масалан. баъд боиси масалан садамаҳо мешавад. барои ҳамин дар ин ҷо ришва мешавад. бале.